Ассалому алайкум, тамошобинони азизу арҷманд, мухлисону ҳаводорони таби хушругуворо. Инак фурсатро ғанимат дониста, мо низ тариқи телевизиони Сафина меҳмони хонадони шумо ҳастем бо барномаи ҳаҷвии шодона. Азизони дилу дида, якчанд лаҳзаи дӯстон ҳаракат мекунем то ин ки таби шумонро каме бошад ҳам борида созем. Агар аз дастамон наомад, пас шумо бигӯед, азизон. Инак ман мехостам дар оғози барномаи имрӯза каме бобати масъалаи чӣ гӯям акнун ба шумо як фаҳмонидан накор. Фарқияти зану марди аз 40 гузашта, 41, 42, 43. Хайр, агар ҳамин хел сину сол дар рӯй барои ман нишаста бошанд, пас ман ба шумоёни азиз худи ҳозир бобати фарқияти зану марди сину солашон 40 сола гуфта медиҳам. Инак мебахшедтон, 40 ба ки буромадӣ, боз як ёрдамчиятро ҳам мегирӣ. Ана ино номаша мегӯянд ки дӯстон чашми дуввум, чорум аниқтараш. Хулас, субҳи мард чӣ гуна оғоз меёбад? Аввал аз кати хобаш то наафтад бедор намешавад. Баъди чашмаша кушодан пеш аз ҳама телефонаша мекобад. Ин замона ҳамин хел шуд. Фикр мекунад ки шаб интернети телефонаша хомӯш накарду занаш аз ягон навиштаҷоташ воқиф гардид, гӯён телефонаша мекобад. Вақте ки телефонаша ёфт, аввал як бор мебинад ягон кас даромадагӣ ё не. Баъди оне ки мефаҳмад ки ягон кас нарасидаасту надаромадааст, пас аз тияка кӯрпаша як тараф мепартоду болои кӯрпааш нишаста ба фикр фурӯ меравад. Хезамми ё нахезам? Савол каллаш ба давр гаштан мегираду овози хурӯзи ҳамсоя мебиёяд. Камтар бахилӣ дорем мо мардҳо хурӯз ба, чунки як чандта зан дораду ягонташ ба на алимент медиҳад, на хушдоман дорад. Хулас, ана ҳамин хел мехезад, ба хонаи ҳуҷраи шустушӯ меравад. Субҳи зан чӣ гуна оғоз меёбад? Аввал аз ҷойгаҳаш болопӯшаш афтад, камтар хунук хӯрда чашмоша кушода, оиначии наздангиша гирифта, худаша аввал нашинохта, каме худаша таъриф карда, дида, соати анамун телефонаш ба бовар накарда, аз шавҳараш пурсида, камтар болои ҷойгаш ба нишаста, сипас хеста назди тиреза барафта, аз тиреза келинди хона рӯи ҳавлии рӯфсод аст, нарӯфсод аст, дида, дилашро таҳ карда, баъд аз ҷойгаҳ мехезад. Ва инак чӣ хел мард, яъне ки марди сину солаш 40 сола ба кор меравад. Вақте соат 8:30 шуд, саросема аз тарафи ҳуҷраи шустушӯй давида, бо як дасташ дандон шуста, бо дигараш риш гирифта, як пиёла чои саросема нӯшида, гармиаш ба лабаша сӯзонда, оинава нигоҳ карда ҳеҷ гап не гӯён, як коғазаки газетаро даронда часпонда, Баромада меравад. Чӣ хел зан ба кор меравад? Аввал назди оинава омада, 3 соат як бор оинакти ҷанҷол карда: ту хушрӯми, ман хушрӯми. Аста аз ҷояш хеста, 10 хел сару либос, аз 10 хел камаш не, 10 хел сару либоса пӯшида, маъқул накара, якташа мурдам гуфта маъқул карда, ду пиёла қаҳва нӯшида, нохунаш ба лак молида, сипас дугонаш ба телефон кара, ту кадом куртаи имрӯз мепӯши офис ба гӯён, вай кати фаҳмида, сипас авай куртаи напӯшидаашро, яъне ки ранги ана ҳамин куртаи худаш баринаро напӯшида, сипас буромада аз унҷа саросемавор дер карам гӯён, сумкачаш ба ҳамон пудра мудра андохта, бо пойафзоли хонагӣ кӯча мебарояд. Истгоҳ ба рафта маълум мешавад, ки пойафзолаш хонагӣ. Телефон мекунад завҷаи писараш ба: келин, ту чуба нигоҳ накарӣ, ман ин хел буромадиам, рафта тез гирифта биё. Вай келин пойафзола мебирад, истгоҳ ба алиш карда, як поша пӯшида, кор ба буромда меравад автобуса нишаста. Сипас вақти хӯроки нисфирӯзӣ мард чӣ хел хӯроки нисфирӯзӣ мехӯрад? Ба ошхонаи коргоҳаш, вай дигар ҷо намерад, вай ошхонаи коргоҳаш ба даромада, як соат занакҳои гирду атроф коргароша нигоҳ карда, сипас худи 45 рӯз ҳичи нахӯрдагӣ бар ин ним коса хӯроки суюқ гирифта, як буханкаи бутун нонро гирифта, тар карда, стакан як чой гирифта, тез хӯрда, кисаша кофта, чорта тангая партофта, сони бо ман метиҳам навистамон гӯён, буромада меравад. Ана акнун, тамошобинони азизу арҷманд, мегузарем, чӣ гуна зан хӯроки нисфирӯзӣ мехӯрад. Пеш аз ҳама, худаш агар танҳо бошад, вақти хӯроки нисфирӯзӣ ба шикамаш гурусна бошад, вай ошхонаи коргоҳашома намедарод. Барои чӣ? Барои он ки унҷа камтар қиматтар. Бояд ки як ошхонае, ки дар кунҷак истодааст берун аз корхона, ҳамунҷо меравад. Пеш аз ҳама як ҷоякака мегирад, мешинад. Баъд пешхизмата ҷиғ мезанад, чи ба инҷа сквозняк, шамол дорад гӯён, аз инҷа хеста, вай тараф мешинаду пешхизмата ҷиғ мезанад: кани, аба, ман бинам, чӣ доретон? Мебинад номгӯи хӯрокоя. Сипас гирду атрофа нигоҳ мекунад зан, ки одамҳо чӣ хӯрсодиям. Ана баъдан як-дута намуди хӯрока фармоиш метиҳду, арзон намешавад гуфта мемонад, якта хӯриш мегирад. Хӯриша хӯрда, нева хӯрокҳои монед, фигурам вайрон мешавад гӯён, баъди оне ки сумкачиша дид, ки пулаш камтар, якум, дуюм, якума мехӯрад, дуюма не. Вақти пулдиҳӣ ба камтар дода, кормандои ошхона кити ҷанҷол карда, аз лави дари ошхона я сарат монад ошхонат гӯён, бо ҷанҷол буромада меравад. Чӣ хел мард аз корхона бегоҳӣ ба хона меравад? Аз бинои корхона баромада набаромада, ин нақшаи шоминаро мекашад, яъне ки се-чор нафар мешаванд нишаста, бояд ки камтар камтар нӯшанд. Сипас кисаша дида, ба рафиқонаш нарасад, ёрдам мекунӣ а гӯён, ҳамин хел соати 2-и шаб хонаша ба зӯр ёфта, ҷанҷол карда даромада, хоб мекунад бо дарди сар албатта. Чӣ хел зан ба хона меояд? Аз корхона баромада, рост бозор ва ё мағоза барафта, чӣ хел материал газворҳо баромад гуфта, кисаша дида, мебинад, ки сумаш намерасад, одамҳои шавҳарошон чӣ хелу шавҳари ман чӣ хел гӯён, аз ҳамон мағоза секинакак буромада, як пачка макарон гирифта, дугонаша роҳ ба дида, 3 соат ҳамаи ғайбат карда, хурсанд шуда, тарафи кӯчаш омада, занҳои ҳамсоя кати 4 соати дигар боз дигар ҳамсояро ғайбат карда, хона ба даромда, ҷанҷолкунон шавҳараш кати хӯрока пухта, хоб мекунад. Ана ин буд, дӯстони азиз, як рӯзи зан ва мард. Ман кӯтоҳакак ба таври ҳаҷвӣ барои шумо нақл кардам. Мумкин аст, ки рӯзмарра, яъне ки ҷадвали кори рӯзинаи шумо ин хел набошад, лекин ман аз рӯи диди худам ана ҳамин хел як фарқиятро гуфта гузаштам. Як марди тақрибан 65-66 сола бемор шӯъбаи эҳёи ҳаётанда. Ҳама сари бемор ба омадагӣ, писарҳо, домодҳо, ҳама омадагӣ. Хуллас, ин мардакам чӣ гуфтааст? Якта улфатамай, улфат а фалон маҳалла, ҳамуна ҷеғ занитон. Писарош дара мошима нишаста, вай улфата акким кадом маҳалла ёфта омадааст, ки охирин орзуҳои падар гуфта. Вай рафиқашам омада, якумин гапа бинед: шӯъбаи эҳёи ҳаёт ба одам ҳамихел гуфта медорад ми? Ҳа, дӯстам, аста аста мурсодими, читу коро нағз ми? Гуфта монад бемор. Ҳа, чӣ хел коро, куҷо дар мекунад? Ин назарам ба гап зана тонистос. Писарашон ки калонӣ ман, якта ручку, якта варақ биёрид, ақалла нависта тият. Вай бемор як чи як чи навиштааст. Ин улфатам вай коғаза қатъ карда, кисааш ба мондааст. Баъди як лаҳза бечора умраш кӯтаҳ. Ҳолаги ҷонаш буромадагӣ, хуллас тобута бардоштиянд, қабристонӣ рафта истодиянд. Вақти тобута мондан ба ин Улфат: «Истетон, халоиқ, истетон, ин дӯсти нағзи ман буд, наздиктарин дӯсти ман буд, як чи навистагӣ буд, охирин навиштаҷоти ҳамина ман як бор хонам», гуфта, акисаш ҳолаги коғази беморхонангӣ рост кара гирифта хонад, ки унҷа ба навиштагӣ: «Ой буз, почаката болои шланги кислород гир, ман ба ҳаво наомада». Акнун ки ман ки баромади латифая оғоз кардам, гӯш кунед. Аку ҳаст мардуме, ки байни тоҷикои мо ба ҳамин тайёра ба нишинад, метарсидагиҳо ҳай. Хай, акун ин ҳаёт ба ҳамин хел мешавад: баъзеҳо аз қаиқ метарсад, баъзеҳо аз тайёра. Ду нафар дӯст хостиянд, ки Австралия ба парвоз кунанд. Парисодиянд. Якум рафиқашон камтар метарсидааст аболодя. Ҳамин фармоиш карда, нӯшидан гирифтааст, нӯшидан гирифтааст. Ҳоказо вақти фуромадан трапи самолёта мондагӣ фуромасод аст Австралия ба. «Аҳмадҷон, Австралия малахош ганда калон будаса», гуфта монад ёнангиш. «Сал худатона доред, ва малах не, кенгуру ва». Чун дар вақти, дӯстони азизу арҷманд, тамошобинони гиромӣ қадр, мо дар барномаи ҳаҷвии шодона меҳмон дорем. Инак меҳмони имрӯзаи мо дӯсти азизи ман, ҳунарманди кино ва театр Умедҷони Султонмурод. Марҳамат, кани биёед, дӯстон, як қарсакҳои шумо. Ин медонед, назди оини Илгума чӣ қадар мардум қарсак зада хурсанд. Салом алейкум, салом алейкум. Ассалому алейкум, хуш омадед, хуш омадед. Обод бошед, раҳмат. Дӯстам, кани марҳамат, ба курсии меҳмон менишинем. Ташаккур. Пеш аз ҳама, Умедҷон, шуморо хушомадед мегӯем. Раҳмат, ташаккур. Боварӣ комил дорем, ки шумо, дӯсти азизам, имрӯз хоҳиши моро ки рад накардед, мо саромо ба осмон расид пеш аз ҳама. Зинда бошед. Хуб, чӣ ҳол доред, Умедҷон? Гаштем майда майда. Барномаи мо барномаи шодона ном дорад. Барнома барномаи ҳаҷвӣ аст, ягон нафара ба ягон кор кардан мо водор намесозем. Ман медонам, ки шумо низ худ дар лоиҳаҳои ҳаҷвӣ хеле фаъолона ширкат кардед, худатон муаллиф ҳастед. Ман каме мехостам бобати ҳамон барномаҳое, ки шумо таҳризӣ намудед, тайёр кардед, омода кардед, ба мисоли барномаи «Шину бин», «Шоми душанбе», кӯтоакак, кӯтоакак. Хуб, модоме ки як касба пеша кардӣ, як касба интихоб кардӣ, бояд дар ҳамон касбу корат бояд пеш аз ҳама аввал содиқ монӣ, баъд кор кунӣ. Мо ҳам ҳамчунин ки ин касбро интихоб кардем, касби актёриро, ва ҳамин гуна барномаҳоро ба хотири хушҳолии мардум, ба хотири хурсандии мардум, ба хотири хандаи мардум, ба хотири фароғати мардум, хуб, ҳамин ба ҳамин гуна барномаҳо даст задем. Хай, хуб буд, ганда буд ки. Беҳтарин буд, беҳтарин буд. Барои шумо хандонидан душвор ё ин ки гирёнидан осон? Кадомиш душвор, кадомиш осон? Хандонидан душвор. Кори осон нест дар рӯи дунё. Кай аз таҳти дил бо тамоми ҳастиятон охирин бор хандида будед? Ҳами саҳар. Кадом воқеа? Воқеа гуфта мешудагӣ? Ҳа, воқеа чӣ тамошо кардам, аз телевизиони ТНТ барномаи Comedy Club тамошо доштам, дар онҷо аз як саҳная бисёр хуб хандидам. Хуб, оё боре шудааст, ки мардуми гирду атрофатон бударо хандонида бошед? Хай, ман медонам, ки шудагӣ ин кор. Хай, шудагиам. Латифаро баъзеҳо мегӯянд, хандаовар мешавад, ҳарчанд хандаовар бошад ҳам хандаовар, лекин баъзеҳо мегӯянд, ки ин қадар хандаовар намешавад. Сабаб чӣ бошад? Аз маҳорати нақлкунанда вобастагиам дорад. Бале, мегузарем ба блиц саволҳо, 15 дона савол. Оё боре дар телефон гапи дурӯғ задаед? Фақат дурусташо мегӯед. Бале. Телефонатон дар хона монад, барои гирифтанаш бармегардед? О, ҳатман. Дар мағоза ягон маротиба пули хариди дигар одамро додаед? Бале. Дар тайёра, ин самолёт, хобатон мебарад? Пеш мебурду, зине. Хӯроки мондаи дигар аъзои оилатонро мехӯред? Дар кӯча ягон маротиба пул ёфтаед? О, бале. Дар танҳогӣ худатонро ягон қаҳрамони кино ҳис мекунед? О, бисёр. Охирин бор қатъи кӣ гапатон гурехт? Ҳозираш ҳеҷ ки. Ҳеҷ кас. Мисраҳое, ки доимо дар сари шумо печутоб хӯрда мегарданд? Ҳар шаб зи худат бипурс, агар ту мардӣ, ки имрӯз чӣ хизмате ба мардум кардӣ. Аз бозор вақте фурӯшанда шуморо умуман намебинад, ягон чизеро гирифта сумкатонро монда метавонед? Як бори дигар остатар хонед. Аз бозори Корвон фурӯшанда умуман дигар тараф, ба дигар кораш ки машғул, шумо ягон чизе ки майдаагро гирифта ба сумкаи худатон монда метавонед? Не, наметавонед. Саратон дард кунад, чӣ кор мекунед шумо? Дору мехӯрам. Рули мошин ба шумо шинос аст? О, бисёр. Яъне ки бо носки дарида боре дар меҳмонӣ будаед? Ҳама буд. Истам меистад, роҳ гардам роҳ мегардад. Соя. Соя. Рӯзи боронӣ мошини ҷасти шумо мераваду обро ба шумо мепаронад. Яъне ки шумо феълатон меояд, якумин киро ёдовар мешавед? Хонаро, либосамро шуштан ба ғурғур мекунанд ё не? Ман фикр кардам, ки якумин устоди ҳамон шофёре, ки ба ту мошини ҳайкунӣ ёд дод. Хуб, Умедҷон, дӯсти азиз, ин барнома барномаи ҳаҷвӣ аст, чӣ тавре ки мо гуфтем, ва албатта ман медонам, ки шумо низ як, чӣ гӯям, як сандуқчаи латифа гӯем ҳам хато намекунем. Ягон латифаи дӯстдоштаи худатонро. Латифаи дӯстдошта. То ҳамин рӯза чанд дар ин қадар ман латифа зиёд хондам, ин қадар зиёд хондам, ягон латифа маъқулам нашуд. Хай, якта дута латифа хондам, хуб буд. Баъд ҳамин ҳозир пеш аз барнома Шаҳзод Раҷабов, бародари мо, ман медонам, ки шумо дӯстӣ доред. Шаҳзод Раҷабов, писари ҳунарманди шодравон, ҳунарманди мардумии Тоҷикистон, устоди тамоми ҳаҷвнигорон. Бале, устод Убайдулло Раҷабов, писарашон ҳозир як латифаи хуб гуфтанд. Гуфта, ки бачам омад, гуфт, ки дада, ман расми шумоя кашидам. Баъд гуфт, ҳамхе гирифтам, ки хай, расмама кашида, ҳамхе камтар рӯ, бинӣ, су, чашм монанду нигоҳ мекунам, мӯи сарама сурх кашидааст. Шаҳзод Раҷаб ва ҷингиламу дидам, ки гуфт, мӯи сарама сурх кашида. Гуфтам, охи, бачам, чихе ту ҳамаи хуб кашидӣ, охи ман мӯи сар омаданда, мӯи сари мара сурх кашидӣ? Бача гуфта, дада, ман қалами калӣ надоштам. Беҳтарин. Мегӯянд, ки анамин мардума характерашон аз мӯи сарашон гуфта мешавад. Баъзеҳо мӯйшон сих сих сахт аст ку, ва камтар ҳаёт ба сахт, ваҳо баъзеҳо мӯйшон паҳну парешон. Фақат вайда таранг. Доимо шампун рехта мегаштаги, бо мӯйшон ихе байку, ва мулоимтар, сал камтар. Кал, кал чӣ хел характер? Асабош ором. Ҳамин мардуми кал характераш чӣ хел? Гет лағжонак будааст. Лағжонак. Ҳамин як маршрутка одам пур, як нафар дига, манам даром набошад, болоболи саротон раҳ мегардам, гӯяд. Як одами ҳамин шахс бони кал хеле кара, илоҳим, лағжида ғалт кудааст. Саҳифаи интернет хондам як дар бораи ҳамин кал. Не, аку падари ман мегӯяд, офтоб сароем. Сари кал ҳам шуури тез дорад, сари кал барқ дорад, гес дорад, ба беҳуда намебусад занакҷон, сари кал витамини С дорад. Хуб, дӯсти азиз, хеле хурсанд кардем бародарое, ки офтобсар ҳастанд. Хуб, боз як суоли дигар доштам. Масалан, гирем, имрӯз ки барномаи Шодона барномаи ҳаҷвӣ асту, мо мехоҳем, ки ҳамин тамоми мардуме, ки камтар ҳисси ҳаҷвӣ доранд, омада як ширкат кунанд. Каме дар бораи корҳои шудагӣ, сафарҳои ҳунарӣ ба ягон воқеаи аҷоиб мешавад, ягон сафарҳои ҳунарӣ ба ягон воқеае шуд, ки масалан гирем, шумо мехоҳед, ки ҳамин ҷа садо диҳад ава чиз? Ҳодисаҳо бисёр буд. Аз кадом ҳодисаҳоша ман ба шумо қисса? Воқеаҳои аҷиба. Воқеаҳои аҷибашро. Хуб, дар ҳаёти ҳар як ҳунарманди, фикр мекунам, алалхусус театр, бе воқеаҳои аҷиб ин хел ҳаёт нест да, ба фикрам. Бо алалхусус ҳамон вақте ки ту сафари ҳунарӣ ба куҷое мебароӣ, албатта дар ӯ коллективи эҷодӣ, дар ӯ ҳайати эҷодӣ як нафаре пайдо мешавад, ки ба гуфти кампири момам, ки як мулоим хунуке пайдо мешавад, ки фақат шӯхӣ мекунад. Бо шӯхиҳои ӯ ҳамун маҳфил гарм аст. Буд дар ҳаёти мо. Масалан, мо вилояти Суғд рафтем бо намоишномаи Темурмалик. Аммо осорхона ба намоиш додед? Бале, дар ёдтон аст, дар назди осорхона. Хуб, мо тамоми вилояти Суғда гаштем. Баъд ҳамунҷа мо дар ҳамун намоиш ман, мо як шаш нафар ҷавоно будем, ҳам сарбозои муғулоя бозӣ мекардем, ҳам бо либосомона иваз мекардему сарбозои Темурмалика бозӣ мекардем. Баъд уҷа коргардон як саҳна мондагӣ буд, ки мо мебуромадем, бо Темурмалик ҷанг мекардем. Баъд ҳамин чор каса мезад, шамшер кати мезад. Ҳамин хеле мондагӣ буд, ба истилоҳ мизансцена мондагӣ буд, ки ҳамун чор нафар рӯпарӯ меафтиданд, баъд як нафари дигар параба меафтид дар пеши ҳавоё. Ҳамун параба меафтагӣ ҳамкурси ман Низомиддин, дӯсти ман. Мо ҳамроҳ нав театри Лоҳутӣ кор рафта будем. Ба ман вая бисёр дар ҳамин саҳнаҳо ғам медоданда, бечорая. Баъд дар вақти тамрин вай гуфт, ки коргардон гуфт, ки ту болои иноба меафтӣ. Баъд вай афтид. Баъд гуфт, ки ту аз он тараф мебарои, мебинӣ, ки ҳамраҳои ту ҳама дар боло ба боло афтидагию, баъд Темурмалика ту шамшерҷанг мекунӣ, баъд Темурмалик туя мекушад. Хай, Темурмалика ман дусе бор шамшерҷанг мекунам, мезанад мана, анаку ман бояд афтам. Баъд яке дидам, ки Низоми ҳамкурси ман дар пара, дар паҳлӯи ваю, ваям афтидагӣ, вай аллакай задааст. Мурдагӣ вай. Баъд гуфтаму болои Низом. Низом ба худам партам ки режиссёр гуфт анами хел мекунем, анами хел, ҳами дар намоишо ҳами хел мекунем. Баъд Хуҷанд рафтам, баъд Низом гуфт ки э бача, маибум кадӣ. Ҳами ин қаруз намоишҳои ҳами дар болои ман охи ту хай инахи хита оста ё парту ҳами хита мепартоӣ о маибум кади биё хай ҳами сафар даем ҳами нағалтон хита. Ма гуфт дига ҳами ғалданӣ боши гуфт мурдагӣ ҳам бошам гуфт як тараф мегирезам. Гуфтам шуд Низомҷон тамом дигар намекунем такрор намешавад. Баъд ҳамин намоиш шуд хай ва ё чор кас дар болои ино ғалтидан ман буромадам Шамшер ҷанг кардам мана зад кушт. Ако худама мепартом мегум мебинум Низом нест. Вая дар намоиш задааст вай мефаҳмид ки ҳозир ман мебиём дар болош меғалта ваям бозӣ карда ҳо исни саҳна ба кунҷи саҳна ба хича партофта. Мурданиҳои кинофилмҳои ҳиндӣ карааст. Баъд ман баромадам ки Низом нест. Аллакай Шамшер зади ки ба манам бозӣ кардам кофтам Низом. Яке дидам ки дар кунҷи саҳна гуфтаму рафтам дар ҳамин болош ҳами хел худама задан гуфт вугу номарди ҳамиҷам ёфтим. Ҳунармандо бисёр ҳисси ҳаҷвӣ баланд доранд, якдигарро бисёр шӯхиҳоя мебардоранд. Мебардоранд, ҳатман мебардоранд. Ӯ ҳам нисбати ман шӯхӣ мекард. Бале, бале, бале. Як саҳна бозда истодем, бояд ки раиси ҷамоат, ман ки бисёр ширакайф мегардам, маҳалла мара бояд ки чӣ кунад? Суд кунад ако. Баъд таги ҳамун шиша ба ана ҳамин қадар кун ман бояд об рехта бошам, об. Баъд охирашта раис, ҳамин як шумо як хулт нӯшед, ман ба ҳамин партофтам, дигар наменӯшам. Ва бояд гӯяд ки ин обу бояд гап занада. Кадом унҷо ба ҳаққонӣ рехтаст унҷо. Манам ако айбӯяш нафаҳмидям. Хулас ҳамин хел раис эҳтиромона мана якта шумо занед тамом. Дигар куҷое ки ба дидед ки ман маст тамом чие ки. Ҳамин хел раис гирифт, ҳамин хел бардошт ва ҳаққонӣ рафт кӯй. Оби чашмаш буромсудааст. Ин обу бо нақши то охира расонда истайда. Қандоша занад гуфтам. Хуб, Умедҷон, дӯсти азиз, акнун мегузарем ба як мавзӯъ. Одам инсон нағзашай, бадашай. Ҳамин хел? Баъзан вақт мешавад ки дар бораи ҳамин нағзу бадам мо латифа дорем да. Хулоси гап, як мардак тақрибан 84 анда гирди сараш мардуми зиёд, бача, набера, домод ҳама омадагӣ. Аку рафтаниай, бораш баста шудагӣ рафтаниай. Умедҷон кани гуфтааст. Умед аку вай унҷа домодаш. Лабай дада гуфта. Дарёда даст ми аз консервни завод, заводи консерва барори туя аз кор рондам. Ҳа, ҳа дада. Ман унҷа аз қафои ту навиштагӣ будам. Эй худо, мебахшӣ. Хай ман. Фалони ҳайми ҳай. Ёдат ба ҳастми ҳамсоя кӯча ба ту оварди як ангиштсанг холӣ кардӣ. Нозири минтақавӣ омад туя штраф кард, ҷарима кард. Медонӣ? Ҳа, ман хабар додам. Ҳама баку гуфта додеста ҳамон вақтанги короя. Ту ба ин хел караги ман, ту ба ин хел караги. Охирин васияти ман, ҳа гап зан. Ҳамин ҷонам аз баданам бурод, аз почкам гиреду люстра ба бандед, кора бинед. Охирин аку васията ҷонаш буромадааст. Қай гуфтиян охирин гапаш аку биё ҳамин қа одама чӣ караги будааст, аз почкаш бастиян люстра ба баста овезон ҳамин бандам набандам ба дар тахтапшаст ҳамин як нозири минтақавӣ даромада мо ба ариза омада ки инҷа ба мурдаи овехсодиям гуфтааст. Мурдашам одами гандаи ҳамин хел намемонад. Хуб, мегузарем ба боз як блиц саволҳои мо. Барои шумо мо дута тайёр кардига ҳастем. Роҳбари синфи ибтидоиятон дар хотиратон ҳаст? Бале. Хӯроки дӯстдоштаатон? Оши палов. Охирин бор кай ҷанҷол, яъне ки ҷанҷол ба висоли занозанӣ кардаед? Занӣ. Ман ҳамин ҷавоби шуморо ман медонистам, ман умед доштам ки шумо Умедҷон ҳамин хел мегӯед, чунки мо ҳунармандо ҷангара нестем. Вақте ба ҳуҷраи шустушӯе медароед, суруд замзама мекунед ё не? Ҳатман, уҷая акустика дорад барои ҳофизӣ кардан. Бошед. Ба ошнои ҳаётиятон ягон маротиба дурӯғ гуфтаед? А, бале. Ман боварӣ комил дорам ки он нафарам мои тамошодорон ҳозир. Боре шудааст ки дар кисатон пул несту шумо худатонро худи пулатон бисёр бари нишон дода бошед? Ҳа, ин ҳолаташам бисёр шуда. Вақте шарм мекунед сурх мешавед шумо? Ҳа. Вақте хонаи гарм даромадед сурх шудед, шуморо шарм кард гуфта фикр кунед. Бача шармгин будааст. Дар бозор дар пеши мардум Умедҷон пирашки мехӯрад? Пирашки мехӯрам, гушна бошам мехӯрам. Ба ронандаи такси аз пушти як сомон ҷанҷол кардаед? Не. Хона ғун доштаед ягон маротиба? Ба худатон ҳозира меғун дорам. Ранги ман. Ба худатон баҳо гузоред аз 1 то 5. 3. Боракалло. Ман боварӣ доштам. Вақти қалам муаллима мегӯяд ку ҳамин я 3 монам мегузари соли дига ба мехонӣ. Я бало кун тарафаш. Ва охирин вақти қалам тарошти истода бошеду корд лағжида нӯги лелактонро камтар бурад якумин сухане ки мо аз Умедҷон мешунавем. Якумин сухан. Ча меги якум. Тамоман. Ча. Моҳигирия дӯст медоред? Бале. 2 нафар моҳигирӣ рафтиянд. Дар бораи моҳигирӣ латифа бисёр ку. Мотоцикл доштиянд, мотоциклҳои пештар чӣ хел буд? Хеле як ява буд мотоцикл мера. Рафтиянд, нишастиянд. Тарафаш бо чӣ доштанд? Коляска. Рафтиянд, нишастиянд, кам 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 ронандаам нӯшидааст ваям. Хулас вақти рафтанӣ омадааст бегоҳӣ. Баъд ин рафиқаш гуфтааст ки бародар, ҳозир мотоцикл ки меравем, корманди бедия манъ мекунад. Чӣ ба ин чашмат сурх? Гӯяд чӣ мегӯӣ? Нӯшидим мегӯям. Нагӯй хел, ҷарима мекунад. Пашача даромад, фаҳмидия? Фаҳмидам гуфтааст. Бо камтар рафта чӣ мегӯӣ? Гӯяд пашача даромад. Бо камтар чӣ мегӯӣ? Паша. Хулас то ҳамин корманди бедияя омадиянд. Корманди бедия манъ мекунад, хеле салом алейкум, ҳуҷҷатҳое гиред. Чӣ ба чашматон сурх? Пашача даромад мегӯяд. Нӯшидим мо. Не, мо нӯшидем. Нӯшидем. Хуб, Умедҷон, ягон латифаи аз шумо шунавем. Зану шу ҷанҷол шудияну? Не. Баъд қаҳр кардян аз дигариш, гуфтааст ки аз ин баъд мо фақат чизе гуфтанӣ бошӣ ё дар ман чизе гуфтанӣ бошӣ ё ман дар ту чизе гуфтанӣ бошам, варақча ба навис партом, мехонем ҳамин хел, дар дигаримон кади зиндагӣ карда гап зада гаштан мегирем. Хай чизе дар кор мешавад, инаш менависад, ваяш нависта ҷавоб метиҳад. Як рӯз афандӣ бояд саҳар соати 6 кати хезад, саросема куҷои кор равад ва варақча ба нависааст ки э соати 6 саҳар мая айхоб бедор кун. Варақча мепартояд занаш ба ӯ. Нога пиянда ку. Мезанад хова, саҳар мехезад ки соат 10. Ваҳ! Ин мана бедор накард. Ин чӣ даги хеле кард, гуфта ҳамин қаҳр кати мехезад ки мебинад пеши болишчаш ба як варақча. Варақча мегирад, дар варақча нависае ки хез, соат 6 шуд. Ин ранги вай. Ҳозир нигаҳ кунам Душанбе ба поёни дом ба мошинои қатор қатор мондагиам. Я мардак ягон кас ягон чизша надузад гуфта, як саги алабай дошт. Алабай медонед? Аммана калом давай алабай. Даруни мошин ба мехел месонад, овои даҳонаш рафта месонад, мехел. Хонаш даромадааст, рафтааст. Пага саҳарӣ мебиёд ки мошин боли 4 та ғишт пейсодааст, балонош нест. Баъд гуфтааст, ох, саг доштам ман, э. Ин саг чӣ ба хел? Ҳамин нигаҳ мекунад, як варақча дар навистагӣ. Гирифта хонад ки сага ҷанҷол накунед саг қатӣ. Саг ҳав-ҳав кар, мо нигоҳ накардем. Мо аҳамият надодем. Инак мегузарем, дӯстони азиз, тамошобинони гиромӣ, ба саҳифаи гуфтори рӯз. Гуфтори аввалин: рӯзи таваллуди занатонро барои аз хотир набаровардан як бор аз хотир бароред. Ман шумоя гуҷоба дидагӣ барин? Гуфта монад. Дуюмаш: а ман унҷоҳонда бисёр мегардам гуфтааст. Духтаро ва ҳайрон мешавам, аз як мушча метарсанду мошинҳое ки ронандааш гург ба ҳузур нишаста мераванд. Як устое бисёр таъриф кардям, дасташ тилло, дасташ тилло. Пага саҳар усто хезад ки дасташ нест. То оби дохили дег ҷӯшидана мурғи дохили деганги фикр кардааст ки ман мурғобӣ. Бисёр шӯрбои хуб шудагӣ буд. Ва як гуфтори дигар, пештар буд як гуфтори 7 бор чен кунӣ, як бор бур. Ҳозир то 7 бор чен мекунӣ ки ким кадоми бурида мешавад. Хуб, дӯстони азизу арҷманд, тамошобинони гиромӣ қадр, расидем ба фарҷоми барномаи имрӯза. Ман Умедҷон барои шумо, барои ташрифтон ташаккурҳои зиёд мегӯям. Саломат бошед. Ва ман боварии комил дорам ки дар оянда мо лоиҳаҳои боз ҳам ҳамроҳи шумо лоиҳаҳои беҳтаринро бояд таҳия кунем, ба мардум намоиш диҳем. Фақат якта дар охир пурсиданӣ ҳастам. Ба фикри шумо имрӯзҳо барномаҳои ҳаҷвӣ каманд ё чӣ хел ҳамин бар нисбати дигар вақтҳо? Аммо аввале ки гуфтед каманд. Дар ҳақиқат каманд ва бояд ана ҳамин гуна барномаҳо ки ба мисли шумо бар ин чеҳраҳои ҳаҷвӣ шинохта, масалан ҳама ҳаҷвнигорои шинохтае ки имрӯз ҳастанд ва ё истифода бурданд дар кор ба воситаи ҳамин гуна барномаҳо, фақат шишта кор карда ҳамин гуна барномаҳо мардум фароғатро, хандаро дӯст медоранд. Аз кор мебиёяд, хаста аст. Масалан як ронанда рӯзи дароз автобус ҳай мекунад, мерад, мебиёяд, автобус гарм, монда мешавад, хона мебиёяд, хаста аст. Ҳамин гуна барномаро тамошо мекунад, табаш хуш мешавад. Бале, камтар агар ханда кунад, боз мегӯянд ку ханда доруи беҳтарин аст гуфта. Хуб, тамошобинони азизу арҷманд, расидем ба фарҷоми барномаи имрӯза. Ман барои Умедҷон ташаккурҳои зиёд мегӯям, барои шумоёне ки моро тоқат карда тамошо кардед. Бо барномаҳои телевизионии Сафина бимонед. Ин буд барномаи ҳаҷвии шодона. Хайр. Хайр.